ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. ирӯз рӯзи ҷамъаи рӯзи Саидулайём ба ҳама як шумо парвардигоҳи рӯзи Саиди ҷамъаро муборакбод гардона, аҷру савобаш ҳамаи мо шуморо насиб гардона, гуноҳҳоро мағфират кунад. подписчикони азиз, абзори навбатии мо ирӯз як сар ғанаҷини буғизи нозоида баҳри шумо пешкаш менем. бародарони азиз, баҳри ҳамин навори мо як тайла дариқ надорад. дастгиритона фаромӯш накунед. дастгири шумо пешрави кори мо ай, наворҳои мо баҳри шумоанд. ҳамин мол буғиза бародарони азиз, соҳибаш 5 моҳа болот буғиз гуфтага, ҳақиқат духтура дар даруни бозор ӯзӣ омад, ӯзӣ кардем. ҳақиқат ҳамо буғизиш биромад ки 5 моҳа гузаштагӣ буғиз аст. иншоалло ки мол беҳтарина беҳтарино шава, ягон камбудӣ дар мол дида намешавад. мол беҳад моли сойкаи базеб дорад. 4 кунҷа мол бародарони азиз, хушру аҳамият битед тамошо кунед. иншоалло ки масъала аҳлии хурданшам ҳамашам 100%. нав бародарони азиз, мол дута дандон бировардаги, дута дандони калон бировардаги, беҳад стойкаи нағз дорад, сардани хуб дорад, мол попари ғавси фасонам дорад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, фикри ақидатон дар зери комментария бинависед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. бародарони азиз, любой соат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, боз ҳам такрор шавад, мегем ки бародарони азиз, касоне ки харидоранд, дар комментария нанависанд. фақат занг бизанед, телефон кор мекунад. занг бизананд, харидорӣ кунанд ки муомила карда бишавад. комментарияда фақат менависанд, ҷавоб наметиҳанд. барои ҳамон бародарони азиз, телефони дастӣ кор мекунад 24 соат, ватсапмон кор мекунад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед, хубтару беҳтар мешавад. касоне ба шаҳри Бохтар қабиланд, метавон ки биёд дар хона айпеши мола бубинанд. подписчикони азиз, айпеш дидан хубтару беҳтар мешавад, ки ягон ҷои исӯсӣ надорад. бародарони азиз, лекин дар ҳамин мол ягон камбудӣ дида намешавад. бародарони азиз, масъалаи сина пашам нишон метиҳем. озӣ хушру аҳамият битед. бародарони азиз, хушру аҳамият битед. синаи мола чихел чӯчаки фасонак шуда, мол 4 та синакша мехапи бемаълум. иншоалло ки мол ягон камбудӣ надорад. ин тарафи қафошам иншоалло нишон метиҳем. тамошо кунед, халта синакша ва камтар пеш бикаш авлоҷон. ина синашам хушру аҳамият битед. кашам пеш бикаш. ина халтаи синаи мола тамошо кунед. ха хулоса ки бародарони азиз, ана ҳамин мола. подписчикони азиз, ҳама мола гуфтем, гузаштем, мол ягон камбудӣ аввалаш парвардигор надорад. фикр ақидататонро дар зери комментария бинависед. иншоалло ки моли моро баҳри шумо дастрас кардем. молои буғизанд, моли буғиз умаст хичам камчинаи бузорода. худо насиб кард ки ирӯз ҳамин моли базеб дастраси мо шид, харидорӣ кардем. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, муомила кунед. моло муомила дорад, нарх мегем. баъзе бародарони қимат боша набоша, бародарони азиз, муомила дорад ку. подписчикони азиз, ҳамин наворое ки мо мекунем баҳри шумо, лайкотонро бизанед, фикри ақидатонро бинависед, занг бизанед, харидорӣ кунед. боз ҳам такрор шавад, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақами телефонро гуфтем 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. нархшам нархи дастрасе. бародарони азиз, нархи мол боша бародарони азиз 20 000 сомонӣ муомила дорад. дар ин муомила дастафка дорад. дастафкаша ҳисоби канали мо ройгон мешавад. фақат занг бизанед, харидор. бародарони азиз, моли майда нест, моли бақувватай, дасту пои дарози хушрӯ дорад. 4 кунҷа молай бародарони азиз, ира тамошо кунед. иншоалло ки хелаши хеле молои бақувват набуд, даст монда намеғалфид. иншоалло ки дастрас шидаст. мол бо навори ояндарам иншоалло моли бақувват мешавад, моли фасонак. лекин буғизиш аниқа бародарони азиз, дар ҳолате ки мол буғиз наврад, мо аввалаш парваргоҳ ҷавоб мегем. барое ки мол ай дасти мо харидорӣ мешавад. ай канали Бохтар Сити харидорӣ ки кардем, Бохтар Сити ҷавобгар дар гуфтагиш. подписчикони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. нархи мол 20 000 сомонӣ муомила дорад, дастафка дорад. дастафкаш ройгон аст. бародарони азиз, дар ҳамин рӯзи Саиди ҷамъа бо як бори дигар бошад дуо мекунем ки худованд ҳамаи бародарои ғайбу мусофири моро барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насиб рӯзӣ гардонад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ, ризқ рӯзишон насиб гардонад. касоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар ҳамин ватани азизи худмон ҳам кору фаъолият дорад, худованд барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насиб гардонад. парвардигор ризқи моро аз хазинаи ғайбаш, ай ризқи ҳалол ато кунад. баракат дар ростию туғрига. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда, худоҳофиз.